юнон кишварест ки таърихи бостонӣ, табиати дилрабо ва фарҳанги бойро дар худ муттаҳид кардааст. Ин сарзамин на танҳо зодгоҳи фалсафа, демократия ва бозиҳои олимпӣ аст, балки макони ёдгориҳои беназири таърихию меъморӣ ва манзараҳои нотакрор низ мебошад. Таърихи чандин асра ва воқеаҳои пурғановати ин сарзамин боиси пайдоиши ҷозибаҳои зиёде гаштаанд, ки касро водор месозад то аз гӯшаи дигари дунё ба тамошояшон биёянд. ҳеҷ сафари шумо дар юнон бидуни боздид аз Акропол ва махсусан Парфенон пурра намегардад. Акропол корти визитӣ дар Афина буд ва боқӣ мемонад, чун яке аз шоҳкориҳои бузурги тамаддуни ҷаҳонӣ ва аз муҳимтарин ёдгориҳои таърихии Юнон аст. Он дар шаҳри Афина, пойтахти Юнон, дар болои як теппаи баланди сангин ҷойгир гаштааст. Худи калимаи Аркаполис аз юнонӣ гирифта шуда маънои шаҳри болоро дорад. дар ин ҷо маъбадҳо ва дигар иншоотҳое ки зиёда аз 2000 сол доранд нигоҳ дошта шуда, бархеашон аз нав барқарор карда шуданд. муҳимтарин ёдгориҳои Акропол ин Парфенон, Эрехтеон, Пропилей ва маъбади Афинаи Ника мебошанд, аммо худи Парфенон шоҳасари бузурги Юнон аст. сохтумони Парфенон соли 447 пеш аз милод оғоз ёфта, дар соли 438 пеш аз милод ба анҷом расидааст. ин маъбад дар замони тиллоии Афина таҳти роҳбарии Перикл сохта шуда, аз ҷониби меъморони бузурги юнонӣ Иктин ва Каликрат таҳризӣ гардиданд. санъати ҳайкалтарошии дохилӣ ва берунии онро Фиди, яке аз маъруфтарин ҳайкалтарошони он замон офаридааст. ин маъбад бо мармари сафед сохта шуда, бо 46 сутунпояҳои хурду бузург иҳота гардидааст. худи бино шакли росткунҷа дошта, дарозиаш тақрибан 69,5 метр ва бараш 30,9 метрро ташкил медиҳад. дар дохили ин бино бошад муҷассамаи Афина мавҷуд аст, ки тибқи маълумотҳои гуногун 12 ё 13 метр баландӣ доштааст ва онро ҳайкалтарош Фиди аз тиллои шохи фил сохта будааст. сутунпояҳои мармарӣ, санъати ҳайкалтарошӣ ва нақшу нигораҳои асотирии деворҳои ин коғ ҳар бинандаро мафтун месозад.